Самолёт ҳамихе мепара осмонда, командир ҳамихе шиштагӣ, недовольный байнда солдато шиштагиян. Гуфтаи биродарои азиз, солдатои муҳтарам, дута навор сохта шудагай бо дастгирии сайти 1xb. Дар инҷа коэффисиентҳои зиёд ва бонусҳои гуногуна меёбем, ки ссылкаш дар комментария. Ҳамчунин агар бо промокоди ёвонӣ шумо регистратсия кунед, барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. Самолёт ҳамихе мепара осмонда, командир ҳамихе шиштагӣ, недовольный байнда солдато шиштагиян. Гуфтаи биродарои азиз, солдатои муҳтарам, дута хабарай, яташ хуш, яташ нохуш. Солдато ҳам ҳамихе нигоҳ мекунанд. Командир чӣ мегӯяд? Хабари нохуш ҳаме ки мо Афғонистон мепарем, Афғонистон. Хабари хушуш ки сари ҳар як маҷихияда $100 метиҳанд, $100. Фаҳмиден, аскарои муҳтарам? Ҳама фаҳмидем, фаҳмидем. Самолёт мепара, як вақт приземляться мекуна, командир мефрои қити солдато, яваш мега, ягон солдата намебинӣ, ягон солдата намебинӣ. 10 минут пас нигоҳ мекунӣ, солдато ялимчии кала ана мехел ҳарқа кида овардеса, як лимчии. Э командир мега, э биродаро, э биродаро, шумо чӣ кор кардестен? И Афғонистон нестай, мо дар Узбекистон самолёт заправка кунӣ фиромадем. Сарбаланд бошем, биродарои азиз, ангушта фаромӯш накунем, меҳнатҳои Шермаҳмадҷонро қадр бикунем. Ину биродарои азиз, субҳиддини Шермаҳмад бо кенгуручаҳо. Аҳа, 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 аҳа. Мо мантухӯрӣ омадем, биродаро, қитири гурӯҳи иссагам мантухӯрӣ омада. Бо то повару намеда ё овқат намехӯрда. Хай солҳои намеём дигитон, биродаро. Бо дига фақат ҷои тоқи тоқидан. Хай таманно мекунем ки зодрӯз бигзор барои ту зодрӯзи фаромӯш нашаванда бошад. Ай 20 ҳазору сар шуд ки охири сол шуд, ба хайр бигардонда. Сарбаланд, хонаобод. Як соли шу родноҷон ки соли беҳтарин. Сиёвуш, қори Сиёвуш, ту дуо бите, ту унвоно гирифтагӣ дар соли гириста.